дар толори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд иҷлоси якуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд давати шашум оғоз гардид. Бо сухани ифтитоҳӣ раиси иҷлосия раиси шаҳри хуҷанд маъруф муҳаммадзода иҷлосия оғоз гашт, ки дар кори он роҳбарони воҳидҳои сохторҳои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту муассисаҳои таълимӣ, раисони маҳаллаҳо, сохторҳои корхонаи воҳиди давлатии коммуналии шаҳр, намояндагони васоити ахбори омма иштирок доштанд. Дар иҷлоси мазкур муовини раиси вилоят Анвар Яъқубӣ низ иштирок намуд. Хайрулло Нурматов раиси комиссияи шаҳрии интихобот аз рӯи масъалаи якуми рӯзнома оиди тасдиқи ваколати вакилони маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд давати шашум баромад намуда, доир ба вакилони интихобшуда маълумоти муфассал дод. Вакилони иҷлосия баъди интихоб ва тасдиқи котибот ба баррасии рӯзномаи он шурӯъ карданд. Ҳамин тавр вакилон масъалаҳои гуногун аз ҷумла оид ба тасдиқи дастури маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд давати шашум, оид ба тасдиқи низомномаи комиссияҳои доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд давати шашум, ташкил намудани комиссияҳои доимии маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд давати шашум ва интихоби ҳайати онҳо, оид ба тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр, оид ба пешбарии номзад ба аъзогии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии суғд рақами 2 ва ғайраҳоро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар асоси моддаи 32 Қонуни Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи интихоботи маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарии номзадҳо ба аъзогии маҷлиси миллӣ дар иҷлосияҳои маҷлисҳои вакилони халқи шаҳрро баррасӣ қарор доданд. Вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд аз ҳавзи интихоботии Нури Аҷам рақами 26 Мӯъмин Шарифзода, номзадии Мадина Набизода директори муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоёқад дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғдро ба аъзогии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии Суғд таҳти рақами 2 пешбарӣ намуд. Вакилон пешниҳоди мазкурро якдилона дастгирӣ намуданд. Сипас вакилони шаҳри номзадро ба аъзогии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии Суғд рақами 2 ба тариқи овоздиҳии пинҳонӣ рай доданд. Баъди рай додани вакилон раиси комиссияи ҳисоби вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри хуҷанд аз ҳавзаи интихоботии Себзор рақами 7 Наим Малик Исломӣ иттилоъ дод дар бораи натиҷаҳои овоздиҳии пинҳонӣ оиди пешниҳоди номзад ба аъзогии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии Суғд рақами 2 иттилоъ дода аз ҷумла афзуд ки ба тарафдории Мадина Набизода ба аъзогии маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳавзаи интихоботии Суғд рақами 2 40 нафар вакилон рай доданд ва дар ин бора қарори дахлдор қабул карда шуд. Сипас муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яъқубӣ баромад намуда изҳори умедворӣ намуд ки вакилони тоза интихоб дар пешрафту ободкориҳои шаҳри Бостонии Хуҷанд тибқи барномаҳои пеш аз интихоботии хеш саъю кӯшиш мекунанд. Раиси шаҳри Хуҷанд маъруф Муҳаммадзода иҷлосияро натиҷагирӣ намуда аз ҷумла таъкид дошт ки ҳар кадоми моро зарур аст ки барои боз ҳам ободу зебо гардонидани шаҳри азизамон содиқона заҳмат кашем, корҳои бунёдкориву созандагӣ, дигаргуниҳои иқтисодиву иҷтимоиро ба роҳ монда, соҳибкориву сармоягузориро такон бахшем ва ҳарчи бештар ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда самаранокии идоракунии давлатиро таъмин гардонем. Бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба кори иҷлосии якуми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Хуҷанд давати шашум хотима бахшида шуд. гузориши Парвина Аҳророва, Нодирин Симзод барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.